Ассалому алейкум, тамошобинони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Ана ин раҳая. Инами раҳа диден. Баъд да пешаш инайдета доми сирхи калонай. Магазини ки шумо мепурсиден ки даги ҷоҳай, киртои тоҷикӣ, киртои мусулмонӣ. Ман як бор омадагӣ будам ростига. Ана ҳама пурсиде адрес хулоса ма раҳа нишон дадам тона. Аз ма ҳамаи дарини магазинам шумода видео када мемонам. Кати номер бо адресошон ҳамаша подробности ҳамаша менависи мемонам. Хулоса дидена инаи доми калон 25 этажай ба фикрам. Мебиёем ДНС ба англиси нависдагиайко ана ҳами зданияда магазини тоҷикоҳай. Соҳиби магазин я занаки тоҷикай. Номерошам мондагием дар рӯи экран. Марҳамат. Ана медроен сеюм этажай ана магазини ДНС магазини ми мегем ки битавая техника ҳайда духовкаю ҳами хали чизо ҳаста. Ана шумо ана ба ҳами пешаки ҳами ДНС камтарак усунтаракш мерен. Хулосам сеюм этаж броен меёвен хитон обязательно магазина. Диденан лазурни навистагиада болош магазини ДНС инами зданияда магазини тоҷикост. Мо ҳамаша дромада дуршанишон бесим тона. Ана хулоса ай и парашда унаҷа ходи калон дора бо ай парам даромадгоҳ дора. Магнит косметик, KFC, ана якум этажашда артелай. Шумо метавонед киртои даростна калтакне. Ана и домо и парашда. Инамҷа яке аз ҳами домҳода. Хонаи акаи майам анҷа мебинам. Баъд мепурсем. Ки ҷодай, чӣ хелай? Ана лазурни навистагиай. Анаи Алекс Вил навистагиай. Ҷида бо ҷои пасуда ҳозир ман ҷа рафтистам. Ана иҷа шамоли видеотон мекунам. Ҳамаша подробности дар даруни магазин чиҳо ҳаст ҳамаша мебине. Тамошобинони азиз, ина магазини апаҷон омадам. Ростига видеоро партофтам. Хостан ки ман озвучка кунам, овозаи худшона нахостан ки монам. Баъд ман видеоро маҳкам кардам. Иҷа айсар бигем қати шумо қати ҳамаи шумо ҳам суҳбат мешам. Хулоса кадоме ки навора дида буд фаҳмид, кадоме ки надидагӣ буд айсар гав мезанам. Ҳамаи инами материалҳо метраки 3 метриян. 3 метраш 1500 бигем нигин дора кони нигиношон сваровскияй. Ҳама цветоша сайбинен ку иш айшда бигем хушрувай иш айшда хушрувай. Доставка тамоми шаҳрҳо доранд. Тамоми ҷои Россия доставка доранд. Тариқи почта, тариқи чизе ки шумо хоҳен ҳамон тариқи кати нароӣ мекунанд тона. Номерои ки дар рӯи экран мебинед номерои ҳами апаи ки соҳиби магазинай, номерои ҳами шахсай. Шумо метавонед ки занг бизанед, метавонед ки пурсеншона ки расмои киртуҳора, расмои материалҳояш модароӣ кунанд. Ана барои духтаракои 13-14 солаам киртаако доранд. Метавонед ки ба ҳузур пурсен расмошаш модароӣ мекунанд. Иҷа ман ҳамаша ки подробности нишона дадам. Сёравно дар видео ҳамаш маълумай ки чӣ хели материалан, чӣ хели качествошон дам гап нест. Материалҳои ғавсанд. Тана наметоба. Кадомеш ки шумо дар маҳқулаи шумо скриншот мекунед дар WhatsApp-и апай Мадина роӣ мекунед. Ана ҷое ки гӯян шумо дар равона мекунанд. Ана инаш аллакай киртоҳояй тамошобино. Киртоҳошон 2000 рубли. Ай 42 то 50 размерош мерава. Агар як кирта гирен скидка кати шумо да 1800 роӣ мекунанд. Агар ки ду кирта гирен 2000 рубливу почташ бепул. Ана мехе тамошобино. Ана материалҳои ино гирбишинанд. Ҳозир дами момент бигем мо дада гирбишин рафтестай.
ҳама ами куртуора дузонда ҳама гирбишин харидестан беҳад сабука ки мулоимаки хушрӯвакай инами куртама худам дорум. Бисёритон пурсида буден марҳамат ина заказ кунен. И борушуна ҳамашуна нав овардагиян. Идда мега ҳамаи куртуомона фурӯхтем. И куртуора нав овардем меган апа. Ана бо куртуҳое ки ҳоли бо заказ кардагиян дар пешаш мо метавонем клиенти постояннишон шавем. Занаки бигем исломияй, занаки бовари нокай, машмода тавсия метиям. Беҳад бигем инсони хубай ҳами апа. Магазиншон остановкаи Висоцкияй, шаҳри Новосибирск. Дар Новосибирская кадоме ки дар Новосибирская кадоме ки рафтан мехоҳем, шумо метавонед спокойно инами номерои апаи Мадинада занг бизанед. Тамом адресҳоро аниқша мегирен, рафтан мегирен кадоме ки дар шаҳри Новосибирская, кадометон ки дар дигар шаҳрҳо қарор дорен, метавонед тариқи почта ҳами куртуҳоро дастрас кунед. Ягон ҷои қидиш нест. Анаи куртуҳо ай 50 то 60 размерошон. хоҳиш мекунам ҳамин видеоро то охир тамошо кунед. Аллакай ҳамон видеое ки ҳозир мондагӣ будам, ана нависиян ки размерои чандай, куртуҳо чандай. Ҳамин видеоро то охир тамошо кунед. ҳамин видеоро ман барои шумо мекунам, меҳнат мекунам. То охира бигем гав мезанам қати шумо меҳнат када. Барои ҳамин қад то охира хоҳиш мекунам видеоро тамошо кунед. ҳама цветҳои куртуҳо ҳастанд. нигоҳ кунед, куртуҳо дарозӣ то полай. тамоми цветҳошам ҳастанд. Анаи куртаи зарда ихе бигем ки да вешалка вообще дигар метава вақте бо одам мепӯша да танаи одам зебанда ҳай. Ҳар як курта бо да танаи одам хушрӯ меиста. ҳамин куртаҳое ки мо видео кардагӣ будем, ҳамин цвети зарда ҳечка ба назар нагирифта буд, лекин дидем чӣ хеле ман пӯшидам, дар танам фасон омадагӣ, хушрӯ омадагӣ буд. ҳаминоам ҳамун куртуҳоянд, ҳамун материалҳо. анаиш лави доманаш кам кам парпарак доштай. Инаи зард уже паплинай. Яки якам нишон дода будам, гирбишин буд. Айнаинош уже гирбишинанд. Инош намазниканд. Намазник тамошобино кати нумолош якҷоя. Нархоша апаҷона занг мезанед, нархоша ҳамаша бо шумо да гав мезанам. барои ки апа кор доштан рафтан махам тоқа видео кардагӣ будам. ҳамаша подробности намедонам. ҳамун чизе ки буд дар магазин ман видео кардам барои шумо. бисёр апаҷоно хоҳиш кардагӣ буданд. анаи сатре ки пурсида буде, сатре ки дар сари ман сафед буд, ана ҳамин магазин ман гирифтам. ана сирхшам ҳастай, анаи сирх ай ҳамун сатре сафедшам ҳастай. 1400 рубл дар савдо истодагиай бо скидка доранд. ҳамаи клиентошон да скидка доранд. анаиҷа шарфошон ай 450 рубла сар мешавад то 1,5 инаи нумолчаҳошон 380 рубли барои хона. беҳад нумолчаҳакои инен фасонаки хушрӯвак. аҷоибот ҳама цветаш ҳастай. метавонед ба цвети куртуҳотон шумо вибр када яки якбора курта, шарф, чизе ки мехоҳед яки якбора заказ мекунед, доставкатон мекунанд. пули як доставка меспоред. анаи куртуҳошона бинед, ҳамаш мегӯям ку иша ишта хушрӯвай. мехоҳӣ ки ҳамаш дастрас кунӣ. анаи куртаи паплени гарошки сафедаш мада беҳад маъқул шид. ҳамин чизи сафеда ман худам нағз мебинам. ана тамошобино марҳамат, хушрӯ тамошо кунед. кадоме шумо да маъқулай. маъқулии дилтона, размеротона аниқ гӯен. балшимеран, маламеран ва ё чун тоғри када шумо да роӣ мекунанд. шумо размертона бояд худтон аниқ гӯен. анаи куртадам гап нест. размераш аз 42 то 50 иш. анаи куртакои фасон бигем. анаиҷа спортивниҳошон, куртои спортивниҳошон ҳама цветаш ҳастай. остин дароз, дарозиш то пол, кати брукшам буд, ҳама намудаш буд. хулоса дар ин магазин шумо тамоми чизера меёбед. либосҳои детскирам ҳаст, обувам ҳаст. ман обувҳома ай ҳамин магазин гирифтам, ай магазини апаи Мадина гирифтам. иҷа аллакай абаяҳошон меравад. абаяҳошонам беҳад хушрӯай. нигоҳ кунед.
ҳамаш фасон. ҳамаш фасону худованд ҳамамонда насиб бигардона. Бисёршон менависанд, ки маблағҳо мо намераса. Ҳаматонда худованд ҳаматонда насиб бигардона, ба орзуҳои дилтон бирасонед ва кадомед ки пул доре ҳатман куртаҳоятонро фасон кунед. Аллоҳ зебост. Занҳои азиз, зебогиро дӯст медорад. Барои ҳамеша худтонро зебо кунед. Албатта агар шароит дошта бошед, ҳатман харидорӣ кунед, куртоҳои кӯҳнатонро нав кунед. Ман медонам, ака бисёрид медониву хайма надоштам дар вақташ рости гап. Хаб карда мешиштам. Ҳозир ки дорум, мехоҳам ки ҳар рӯз як куртаи нав пӯшам. Анаи цвет бисёр пурсидагӣ буден. Остинош май чинияй? Ана цветош необычный, хаки, ана розовый, берангак. Ҳама цветош ҳастай. Бо акаимада ба фикрам шумо худтон хушрӯтар медонем. Анаи остиношо необычный, фасонак. Манам хеле остиное ки ҳар хела фасон кардагия беҳад дӯст медорам. Ҳам хеле куртоҳора. Анаинош ҳама цветош ҳастай. Бинен ку кадом цвет шумо да маъқулай. Ана цвети савза харидораш беҳад бисёрай. Барои ҳамин цветои савзашон бисёртаракай. Анаин абая. Абая ман намедонам нархша. Метонен инами номерои ана 3500 будай. Метонен кадомеша ки маъқулай то нархша аниқ фаҳмед. Апай Мадинада занг бизанен, ҳатман барои ҳамаи шумо скидка дорад. ҳатман скидка мекунанд барои шумо. Шумо метонен ки занако ҳозир бисёрай ку ҳамаи шаҳрҳода ҳамсоётон кати занако беҳад бисёрен. Метонен ки ҳаматон ятаи курта вибират кунен. 4-5 курта пули як дастафка. Ихе вапше арзон меқалтатона курта. Пули як дастафка меспорӣ, ҳаматон якҷоя шуда ҳамун шаҳртон куртаи мехостагиотона заказ мекунен. Анаи абая. Инаи абаяошон 3500. Анаиношон як намуд комбинашкаи сиёҳи сафед барои куртаҳое ки тан наметоба, специально барои ҳамхоли духтагӣ. Даҳанашон маҳкамак, дароз. Барои куртаҳои тунук сиёҳу сафед. Ана мехед тамошобино. Хулоса дар ин магазин ҳазору як чиз ҳаст. Тамоми чиза меёбен. Ана скатерҳои фасон, ҷойнамоз, полотенца, пастелни биллёҳо. Ҳама чӣ ҳаст. Хела ғайрат кардиян апаҷони мо магазин кушода. Тамоми чизеро овардиян. Детски либосҳо ва анам хали рулони материалҳо. Метраш 250 рубл. Кадомед ки тӯи маърака дорен, марҳамат, заказ кунен, роитон мекунад апаҷон. Вапше нархш бигем копейк. Барои да назари ма копейк. Материалҳоро бинен, аҷоибот фасон, рулонаш кати. Ана магазиношон, номи магазиншон тамошобино. Сумки, аксессуари, нижний, постельни бельё, ана семейный одежда, детский одежда. Ҳамаш ҳаст хулоса. Номи магазиншон инам хали наистагия 3 этажай ҳамун зданияи лазурни 3 этаж. Ба фикрам ки шахсоне ки дар Новосибирск зиндагӣ мекунанд аллакай фаҳмидан ма кадом магазина мегӯм. Анаи шарфи гирифтаги ма. Анаи шарфҳои магазиншон ҳар хела. Шапкачаҳоям доранд. Ҳамаи чиз ҳастай. Гап нест. Ҳама чӣ ҳаст тамошобино. Тамошобино ина сатрои Фирдавсам доштиян 800 сумӣ. Ҳама цветш ҳастай. Но ҳама сатрои Фирдавсан. Инам хавзи айдурги видео вай мекунам. Скриншот кунен кадом цветеш ки шумо да маҳқулай да WhatsApp-шон роӣ мекунед. хоҳе тариқи почташ мо да равона мекунанд. Ана ин барои ороиши пеши куртаҳо. Мана иштонаш 35 сум, иштонаш 20 сум. Инаишам барои пеши куртаҳо. Барои сатрам ба фикрам мешавад. Мана тамом ба
тамошобино ана ин куртаҳое ки дар танаи модело марҳамат кадомаш ки шумода маъқул аст скриншот кунен дар апаи мадинароӣ кунен ана кадом цветиш ки шумода маъқул ай. дар ин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунам. раҳмат ки то охири навор бо мо будед. раҳмат ки наворҳои моро дастгирӣ мекунед. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.